Салому алейкум дӯстони азиз, ман имрӯз соат 12:07 сабки 1 январи 2022. Уже баъди 12 одамҳоям хеле кам шуд. ин яку навор ва бо хоҳиши бисёри подписчикҳо гуфтанд ки баъди соати 12 ба навор гиред ки чӣ хел мешавад. баъди соати 12 майрам мешавад дӯстони азиз. кам бошад ҳам навор пешкаши шумоён гардидаистон аст. ба касе ки писанд омад ҳатман ба канали мо обуна шавед ва подписатсия карданро фаромӯш насозед. санҷар медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст дӯстони азиз.